абдулло светлецкий сокини рӯстабори ноҳияи восе 2 соли пеш бо маслиҳати ҳамсояҳо оиладор шуд. мегӯяд то ин вақт бо модараш зиндагӣ мекард ва баъди фавти модар барои танҳо намонданаш оила барпо кард. евгений светлецкий баъди оила барпо кардан дини исломро пазируфта номашро ба абдулло иваз кардааст. мегӯяд оилаи солим дорад, аммо соҳиби фарзанд нашудан ӯро каме ғамгин кардааст ва бо ин ният бо маслиҳати ҳамсар ба ҳукумат муроҷиат карданд то кӯдакеро гирифта ба воя расонанд. ниятам ҳамон қадаре ки омади зиндагида сини солум рафтагӣ дар омади хона дорида, яъне ки нишонаи хона бумона, омади хонадор монда шава дар хона, наследник гуфтанияе. ҳамсари абдулло светлецкий дар яке аз муассисаҳои ноҳияи восе фарош кор мекунад. сангимо муминова гуфт рафта аз ташхис гузаштанд ва ташхис дақиқ кардааст ки онҳо наметавонанд фарзанддор шаванд. хонум муминова мегӯяд ҳадафашон барои ба фарзандхонӣ гирифтани кӯдаки қатъӣ аст. خلاصه دا آمدم فرزند بگیرم، نشانه می در دست می بمونه، سرانو امی گولک همه بگیرم، بچه دو میگم با خیلی میبره با گولک دور میشه. абдулло светлецкий ҳоло 58 сол дорад ва маъюби гурӯҳи дуюм аст. ин мард мегӯяд ки духтар ва ё писар будани фарзанди ояндаашон барои онҳо фарқе надорад. ҳарча боша хубай хонадмод мешава, бачаам боша хубай келини хона мешава. дар ҳукумати ноҳияи восе ҳам тасдиқ карданд ки ин оила ба онҳо дар мавриди фарзандхонӣ муроҷиат кардааст. ба гуфтаи масъулони мақомоти маҳаллӣ дар сурати пайдо шудани модароне ки аз фарзандонашон даст мекашанд омодаанд кӯдакро ба ин оила диҳанд. абдулло мегӯяд ҳоло бо ҳамсараш ошиқи ҳамдигаранд ва дуо мекунанд ки соҳиби фарзанд шаванд.